Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, хайр ва баракати рӯзи ҷумъа насибатон буд. Дар беҳтарин маконҳо қарор дорем, дуо мекунем ки Аллоҳи нозанин бародару хоҳарои мо чӣ нияту орзуҳои неке ки дар дилшон доранд, Аллоҳ ба орзуу ниятҳои некшон расонад. Ба бефарзандо Аллоҳи нозанин фарзанди солиҳу солиҳаро насиб гардонад ва бебахтҳо Аллоҳи нозанин як бахти сафед насибу рӯзишон гардонад, соҳиби ҳамсару соҳиби шавҳарои хуб гарданд ва ба беморони аҳли ислом Аллоҳи нозанин як шифои оҷилу комил равон гардонад. Зиндониҳое ки дар зиндонҳо қарор доранд, Аллоҳи нозанин ҳар чӣ зудтару хубтару беҳтар озод гаштана насибу рӯзишон гардонад ва ин гуноҳҳое ки кардану зиндоне кишидан сабаби ҷурми гуноҳҳошон бошаву Аллоҳи нозанин дар рӯзи қиёмат раҳмату мағфиратша бенасибшон нагардонад ва ғарибое ки дур аз ватан ҳастанд, Аллоҳи нозанин дар касб корошон баракатия ва соҳу саломат ба назди зану фарзанд омадана насибу рӯзишон гардонад. Аллоҳи нозанин ватани моро тенҷу обод нигаҳ бидорад. Аллоҳи нозанин Тоҷикистони моро доимо ҳамин хел гулгулшукуфону доимо ҳамин хел сулҳ дар ватани мо абадулабад бошад. Амин.